Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Бародаро, имрӯз рӯзи якшанбе наворо сар кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликӯл Ишбексатторов. Савдо шуд гӯсфандои баррадор ду сар 3200 сомонӣ. 3200 сомонӣ дута гӯсфанди баррадор савдо шуд. Ҳозир бо бозор медроя савдо мешавад. Ина бародаро дута барра савдо шуд бо баррои калон калони айшир биромадагӣ. Ҳар душ 3200 сомонӣ. Ира харида фурӯшо гирифт, бо мефурӯша, ягон сум болошта монда. 3200. Бародаро, ина фақат ҳозир савдо шудагиро ба қаб кардесте. Ина якта бузи очабача савдо шуд. 2200 сомонӣ очабача. 2200 сомонӣ бузи очабача савдо шуд. ина бародаро, гови пеши бозори ҳамирӯза ҳамя гови шведӣ сафед. бо орқа рахтаб турай. ина бародаро, гӯсолаш буқача. Шириш ай 18 то 20 литра. Нархиш 55000 сомонӣ. Мана чочош. Пеш камера мева местам мена. Ира буқаш хушрӯ буда. 55000 нархиш 46 та кадагия. Дуюм гӯсолаш буқача. Гӯсолаш беҳад бақуввата. Оз бо хушрӯ нишон метам як бори дига. Бародар, ҳозир номероша мегирем. Манаи бародар мефурӯшаш. Хоб мега гов гарантия як ҳафта бара буҷуша баъд пулша бития. Нархиш 55000 сомонӣ. Боз муомила дорад. 46000 дидагия бародар. 46000 дидагия надодааст 46 тага. Номерота гавзан 55 600 34 65. Адрес Первомай ноҳияи Дӯстӣ Первомай. Фақат WhatsApp ё телефоншам кор мекунад? Телефонам WhatsAppшам кор мекунад бародаро. Харидоро бошад занг бизанед. Савдо шуд гови гӯсоладори маҳаллӣ. Гӯсолаш буқача. 16700 сомонӣ савдо шуд. Ширшоли чин накадем мега. Ҳозир фурӯхт аст бародаро. 16700 сомонӣ. Мана чочош бародаро. Чанд сал дошида ка? 16700. Хоб савдо шудеста гуноҷинои гӯшти наиш якта гӯсола кардага, наиш ҳоли ягонта гӯсола кардаги нест. Хоб соҳибуш 10000 мега. Бозор 8500 кардаеста. Баъд манаи гуноҷинам савдо шудеста бародаро. Ира 10000 кардаеста харидоро. Соҳибуш 11.5 ҷои сумгириш мега. Мумкин 11.5 да савдо нашавам. 10.5 11 мумкин савдо шавад. Мана ай пешошонам бинед. Не якта гӯсола кардаги, не гӯсола кардаги нест. Хоб 10000 гуфтеста барои гӯшти, ҳар душам қисирай барои гӯшт. 8.5 кардеста. Ира 10000 кардеста бозор. Ҳозирашта додагӣ нест. Дар байн 1500 аст. Вале дуртарай байншон. Хоб бародаро, савдо шудаи буқача. Қачаи хеле тоза, ка рангшам хушрӯ нигаҳ кардагия маълум ай. Маку пародаш дига гапай, нигаҳ куниш дига гапай. 9000 сомонӣ харидааст бародаро. Е бухай калтатараю неки. Хушрӯ чачор кунҷай. 9000 сомонӣ.
савдо шудааст ҳозирак. савдо шудаи гови карпати буғузиша аниқ карданда ози духтур меояд мебина. И қатъи буқачаш будаги. Буқачаша чанд фруктаин? Шашу чанд фруктагиада аниқ карданда. И 12 ғалтидагия бародаро. Карпати соза. Видиш зура. 100% молай бародаро. 12100 сомони иш ғалтида. Неки оша. Ҳозир духтур омада буғузиша аниқ мекардааст. Тахминан тақрибан чанд моҳа буғуз. Лекин буғуз аз буқа рафтага ако аниқ мекуна омада. 12100. Буқачашам 6 чанд фруктем гуфт аёдам биромад бародарам. Ина бародаро савдо шудаи уноҷинчаи Карпат. Уноҷин беҳад базебай. Нигоҳ кунед, ира ба таърифа ягон ҳоҷат нест. 11600 сомонӣ савдо шуда. 11600. Баъд фикротонро намисен дар нархаш арзанда аст ё не? Аку ба фикри ман ами 100% арзандае ба нархаш. Ира барои молкунӣ ҳештагия. Барои мол кардан боша ами моли аҳл бироя 100%. Бародаро нархи буқои калона мепурсан. Ина нархи буқои калон 25000 гуфтеста муомила дора. 21000 ози харидор кардеста. Килобаркаш боша 47 пурсидеста, озирашта додагӣ нест бародаро. Хел буқо ана 47-48 рафтеста. Килобаркаш. Онаи додар савдо кардеста омада. Савдо шид буқаи зард, буқа барои бастан. Не майда, не калон. Средни буқаи бародаро 8800 сомонӣ харидааст. Ира деҳқон харидагия. 8800 сомонӣ. Я ба шумо нархҳои аниқи оҳанияй. Савдо шид ина буқа. Буқа барои бастан, буқаи калон 16300 сомонӣ ҳози харида ина бастан бародаро. 16300 сомонӣ. Буқачаи базеб савдо шудагия бародаро. И 8000 савдо шудагия бародаро. 8000. Неки беҳад базебай. Буқачаи беҳад базеб. Шорак. 8000 сомонӣ ровна савдо шудагия бародаро. Ин ашроти нарху наво фикротона нависен. Ва фикр нависондандам баъзе бародаро ами пур ҳақорату лаънату ам хеле қаде менависа. Фикр баён кунирам кам кам маданиятча риоя кардан дар кор бародаро. 8000 ровна савдо шудагия. Бина нархи барои калон. Иш 1700 сомонӣ. 1500 бозор кардеста модаи ҳардуш шуқор. Ошам 1700 гуфтеста, ҳозир бозор чанд кардагишам мепурсем. 1650 сомонӣ кардеста. Ино қушқоранд аки. Не иш мода. Не сеташ қушқора. Сета қушқор 1000. Ҳама шуқора, а? Сеташ 1900. Иша чанд гуфти? 1700 майдата. Бозор чанди кард калонора? Бозор ҳар харая. Ай чанд то чанд? 5000 кадаг надод. Ҳар сеша як ҷоя 5000 сета калона. Бозор кадай озирашта надодааст. Иш 1700 муомила дорад. Савдо шудаи бародаро дetta барраи калони мода. 1700 мода неки ҳар душам мода. 1700 калона харидагия. Менга қара. Не як нару як мода. 1300 муомила дора. Бозор чанд кадагиша нагуфт бародаро.
баъзеҳо хеле сахта, яъни бозорчанкадагиша гап намезанад. Биtta барои калон 2000 муомила дора. Айшир биромадаги алафхӯр эмхӯр. Бозор 1700 кадай надодааст барои. Ҳар душам чиқо. Я бародаро барраи мода 1200 сомони, бозор 1100 сом кадай надодааст ҳозир ашта. Ма додара қапида сидагия. 1100 сом бозор кадай мода. Омна барои шири бародаро 800 сомони муомила дора, бозор 700 сомони кадай истай бародаро. Дута калонша 700 кадай истай мода. Наиш майдатара. Бародаро навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Касе то ҳаминҷашро тамошо кард дар комментарий рақами 22 бинависен. Барои ма бифаҳмам чанд кас то охирша тамошо кард. Ягон соат пас иншоалло молбозори Қумсангирам мебирояд. Аз канали мо дур наравем бародаро.